ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз, мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. Беҳтарин компания, беҳтарин барои занҳо, барои он ки ин компания ба мо имконияти калон медиҳад ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб гардем, аз назди фарзандомон дур нашуда. дӯстам, бародарам, хоҳарам истед, як лаҳза вақтиро сарф кунед. дар ҳамин навори мо барои дигарро ҳам дидан, огоҳ шудан ва бохабар шудан лайк монед ва дар канали мо меҳмон ки шудед, ҳатман подписатсия кунед, зеро дастгирии шумо пешравии мост. ташаккур ки моро хуб қадрдонӣ мекунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. замин рӯзе кунад се бор фарёд, замин рӯзе кунад се бор фарёд, чаро ту ғофилӣ ай одами зод. ба номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. моҳи шарифи рамазон бар ҳамаи шумо муборак бошад. худованд қуввату тавоноӣ доштани ин моҳи муборакро барои ҳар яки мо насиб гардонад. албатта имрӯзро ҳам паси сар кардем. барои одами зинда рӯзҳо ба монанди тактаки соат мегузарад. аммо мо бояд ба қадри умри хеш бирасем, зеро ин умр барои мо дубора намешавад ва рӯзи қиёмат аз ин умре ки худованди мутаол бар мо додааст, дар рӯзи қиёмат албатта аз мо пурсон мешавад. бар ҳамаи шумо тансиҳатӣ, саломатӣ, хонаободӣ хоҳон ҳастам. дӯстони азиз, бар ҳамаи мову шумо маълум аст ки тӯли чанд рӯз мешавад ҳар шаб дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҷумҳурии Ӯзбекистону Афғонистон як заминларзае содир шуда истодааст. дар сомонаҳои иҷтимоӣ мегӯянд ин ғазаби худованд аст ё ин ки офати табиӣ. албатта ба ҷуз худо ҳеҷ кас инро намедонад. аммо фаромӯш накунем ки дар ин болои замин мо сайру гашт дорем, бо поямон мегардем. мегӯяд замин рӯзе кунад се бор фарёд, чаро ту ғофилӣ ай одами зод. эй инсон, ту ғофил машав. дар балои ин замин гуноҳҳо кардем. дар балои ин замин бисёр хатоҳо кардем. аммо ин осмоне ки бесутун аст, ин замине ки сахт аст, моро интизор аст. ин сабаби онест ки мо имрӯзҳо дар ёди худо он қадар нестем. худованди мутаол ана дар ҳамин хел ҳолат баъдан мусалмон будани моро бар мо нишон медиҳад. вақте замин ҷунбид, ҳамамон ё аллоҳ, такбир, дигару дигарҳо мегӯем. аммо то ҳамон лаҳза ба ёдамон чизе намешавад. баъзе аз мову шумо дар ғарқи гуноҳ ҳастем. худованди мутаол ана ҳамин хел бар мо нишон медиҳад. дуоро бояд зиёд кунем, дуоро. на оне ки мақсад таомро хӯрдиву хестиву рафтӣ. дуо кунем дар ҳолати намоз, дар ҳолати рӯза доштан. ин вақт як фурсати хеле муносиб аст ки худованди мутаол ҳар шахсияте ки рӯзадор ҳаст дуо кунад, худованди мутаол дуои онро қабул мекунад иншоаллоҳ. имрӯзҳо мо бисёр корҳо кардестем, пинҳонӣ аз мардум, пинҳонӣ аз шахсияте ки моро набинад, нашиносад. аммо дар боло худованди мутаол донову бинову шунаво аст. аммо имрӯз афсӯс ки мо инро дарк намекунем. баъдан мегӯем ки ин қадар мусибатҳо, чӣ гуне ки болои Туркия ин мусибат омад, тамоми ҷаҳонро ба ларза даровард. тақрибан 8 бар буд. ҳоло дар мо он қадар нест. худоё, аз ин мусибат аз ту паноҳ металабем. дуо кунем ки парвардигор чунин мусибатро болои давлати мо наорад, болои мардуми мусалмон наорад, то ки мардуми ғарб, мардуме ки душмани ислом аст, душмани мусалмонҳо ҳаст, шод нашаванд.